салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори даво мебошад. Ширкати даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум паста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров канали Юристиҷей. Видеои имрӯзаи мо маълумот дар бораи ҳуҷҷатгузориҳои патент, яъне ки дар комментарияҳо шахсоне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ дар Россия қарор доранд, оиди ҳами бисёр савол додан ва мо ҳамаи саволҳоро ҷамъ карда ба ҳамаш ҷавоб мегардонем. Саволҳо бисёртар оиди ҳами буд ки оё вақте ки патент дорӣ дар Россия ва патентет буд шава ва я продлит карда мешава, ё ки патент дориву ба патент дар ягон област дигар кор карда мешава ё ки не, ва бо саволҳо медоданд ки оё донишҷӯёнам патент кунам бояд. Умуман дар ҳамин маврид мо ҳозир то чени маълумот дастрас кардаи хидмон ба шумо мефаҳмонем, бо диққат гӯш кунем. Аввалан шурӯъ мекунем аз донишҷӯён, яъне ки президенти Федератсияи Россия моҳи сентябр як қарори нав бировард ки ҳар шахсияте ки дар дохили Россия таҳсил мекунад, вай ҳақ ва ҳуқуқ дорад ки аз иҷа пас баъдои аз дарсаш бе патент кор ва фаъолият кунад. Ва боз дар давраи ҳамин беморӣ, яъне чӣ хеле ки ба ҳамаи муҳоҷирон маълум аст, бо қарори президенти Россия регистратсия кардана то тобистона бепул кардан, яъне ки аз байн бурдан, ва бисёри нафарҳо дар ҳамин маврид савол медоданд ки патент кардан лозим аст ё ин ки не. Бародарони азиз, албатта ҳар нафаре ки дар Федератсияи Россия айни ҳол кор ва фаъолият мекунад, вай бояд ҳуҷҷати патент дошта бошад. Ва дар ҳолате ки боз савол медодем ки агар мисол дар Москва патент кардагӣ бошиву ягон области дигар рафта патент кор карда метавонӣ ё ин ки не. Мутаассифона шумо дар ҳар як ҷое ки қарор дорен ва дар ҳар як ҳамун шаҳреш ки патентона тайёр кардагием ба ҳамун шаҳра барои кору фаъолият кардан, шумо танҳо дар дохили ҳамун шаҳр метавонед ки ба ӯ патентон кору фаъолият кунед. Ва боз бисёриҳо савол менависонданд ки агар муҳлати патент буд шававу мо метавонем ки вая продлит кунем. Бародарони азиз, мутобиқи қонунгузории Федератсияи Россия, ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар дохили Россия қарор дорад ва патент дорад, бояд пеш аз муҳлати патенташ буд шидан як моҳ пеш аллакай вай ба ФМС я Россия муроҷиат кунад. Дар ҳолате ки шумо пешакӣ муроҷиат намекунену патенти шумо аллакай ба итмом мерасад, пас шумо бояд Федератсияи Россияро тарк кунед. Яъне ки вақте патент буд мешава, шумо Россияро бояд тарк кунед ва аз нав дохил шуда ҳуҷҷатгузорӣ кунед. Агар муҳлати эътибории патенти шумо ба охир расад, шумо метавонед пеш аз як моҳ огоҳӣ намонед ки патенти меҳнатиро дар Сароёсати корҳои дохилии ВКД Федератсияи Россия, яъне ки ФМС тамдид намоед ва бидуни тарки Федератсияи Россия ҳуҷҷати нав гиред, агар ки як моҳ пешакӣ аз пайи ҳамин корҳои худтон бошед. Ва инчунин қайд намудан мумкин аст ки барои барқарор кардани патент барои кор ба шаҳрвандони хориҷӣ лозим аст ки бастани ҳуҷҷатҳоро барои пешниҳод ба Сароёсат, яъне ба ФМС омода кунанд. Муҳим таҳияи ҳуҷҷатҳои зарурӣ хеле тӯлонӣ тӯл мекашад. Бинобар ин тавсия медиҳем ки раванди ҷамъоварии ҳуҷҷатҳоро пешакӣ оғоз намоед, то ки барои омода кардани ҳуҷҷатҳо барои барқарор кардани патент дар Вазорати корҳои дохилӣ вақт ҷудо карда шавад, яъне ки дар ФМС шумо бояд як моҳ пешакӣ муроҷиат кунед ва пешниҳод кунед. Чӣ хеле ки мо дар аввалин навор қайд карда гуфтем, агар ки патенти шумо буд шававу баъдан муроҷиат кунед, ин гуна намешава. Вақте ки патенти шумо буд шид, шумо бояд ҳатман тарки Федератсияи Россия кунед ва аз нав ворид бишед.
ва як чизи дигарам қайд кардан мумкин аст чӣ пешниҳод кардан барои продлит кардани патент бисёри нафарот медонанд ва баҳри нафарҳое ки намедонанд ё ки наврафтагиянд айни ҳол мо ба шумо пешкаш мегардонем дархости пурракардашуда барои барқарор кардани патент дар шакли муқарраршуда, яъне ки шиносномаи байналмилалӣ, корти муҳоҷират, ба қайдгирии муҳоҷират, тарҷумаи нотариалии тасдиқшудаи шиноснома, шаҳодатнома оид ба донистани забони русӣ, шаҳодатномаи муоинаи тиббӣ, муроҷиати корфармо, нусхаи шартномаи меҳнатӣ ки ҳамаи квитансияҳо барои супоридани андози даромад аз рӯи патенти кӯҳна ва полиси суғуртаи тиббии ихтиёрӣ. Ана ҳамин ҳуҷҷатҳоро шумо бояд пешниҳод кунед. бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. ҳамин қадар маълумот буд оиди ҳуҷҷатгузорӣ, яъне тахт кардани ҳуҷҷатҳо оиди патент ба шумо хотиррасон кардем ва агар ягон нофаҳмии дигар бошад дар комментария бинависонед ва мо дастрас мекунем ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. дар канали Юрист Тиҷаи обуна шудана фаромӯш намекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад то барномаҳои нав. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. аз номи Юрист Тиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. Стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва.